ба номи худованди бахшанда ва бениҳоят меҳрубон, дӯстон ва паву хоҳаро, ин наворо ба ҳамин хотир кардам ки огоҳӣ ба ҳамун шахсое ки нарушение задем шумо хирсан нашин. Яъне ки 3 видео ман барои Далер офисали ҳаромхӯр видео кардам. ин худозадаи лаини падарлаънати падарсаг яборга сурачамонем яборга бибиниша. ин ҳаромзода хиёл кард ки тамом видеоро нарушение мезанем, идибек тамом. Не. Ман қасам хӯрда будам, бародарои азиз, ҳар касе ки ай канали ман пеш тамошо карда меоям, ман қасам хӯрдагим дар чандин видеом ки агар канали мара як кас нарушение мезана, ай ҳамин каналимда бисёртар подписчик мехарам. Ман алҳамдулиллоҳ гирифтам ин чиза, яъне ки харидам ин чиза. ҳар видеое ки дар ҳамин канал дорам, ҳамаи ҳамёра дар ӯ канал аллакай мекучонам. Фарқ надорад кияй чияй, барое ки ман қасам хӯрда будам ки ин кора мекунам ва ин кора нарушение задан ва ман ин кора мекунам. ин видео як бори дига барои Далер офисали ҳаромхӯрае ки Далер офисал, ту шери нади кулоб нести, ту як ҳаромхӯри кулобӣ. Ту айноми вес кулоб гап наза. Ту як чирк, як мусри кулоби, ту фаҳмидӣ? Айноми вес кулоб ҳеҷ вақт гап назан. Фаҳмидӣ? Бисёр вақт ҳамин гап мезанӣ, мо кулобиҳои хеле мо кулобиҳо. Ту охе ҳама медона вес ҳамин кучат медона ки ту як ҳаромхӯрӣ. Ту куҷо мехезӣ бо гап мезанӣ? Бародарои азиз, бисёр вақт як чиза шумо аҳамият диҳед ки ҳар видеое мекунам, Далер мегира ки ҳамун гапҳои мара копировать карда дахилаш айнан ҳамун гапҳои мара айноми худаш гап мезана. Ва валлоҳи қисам охирон видеоро ман нигоҳ кардам. Як чиз, бародарои азиз, агар Далер ҳақ мешид, агар Далер ҳақ мешид, агар Далер роҳе ки мақсад правилни мешид, чем 10 та видео кардан, удалит кардан, як кор мекард, бародарои азиз, ки мегирифт картара отчёт мекард. Бародарои азиз, вақте ки ман видео кардам барои Далер, доказат кардам ки ҳаромхӯрай, яъне ки мақсад картаи хучамон дар карта чанд сум пул ҷамъ шуд, ҳеҷ кас намедона. И Далер намебуромад, воздух гап намезад, ранги сагвори намеҷакиду, мебуромад доказат мекард ки ина бинед дар карта чанд сум пул ҷамъ шудагай. Барои чӣ накард? Ва барои чӣ одамое ки Далер дастгирӣ кардан, сообщество кардан, дар ҳама кор сагвори меҷаканд, барои чӣ? Барои кор хаб кардан. Барои чӣ? Майлаш, ҳеҷ гап не. Шумо чӣ қадар ҳамин хел сахт биред, бо ман шумо дар ҳамин хел сахттар мерам. Шумо худона ки талаб ки ҳис кардаесен? Ман Далер мегардам мегӯям ту худа ки гирифтесаи? Як ҷавонмардам, ман худам як ҷавонмардам ки мехоҳам ҳақ ба ҳақдор бираса. Ту бари ҳаромзодао ҳаромхӯр айбайн биравам. Тура акатам ҳаромхӯрай, хитам ҳаромхӯрай, ту мехези айшҳермардӣ гап мезанӣ Далер. Ту мехези айшҳермардӣ гап мезанӣ, ту як проблема мешавад дар ҳамун кучат, як проблема мешавад, апота пеш мекунӣ, проблемаи туро апот ҳал мекунам. Ба номи Аллоҳ Далер, ин реальни чизай. Хуб, бародарои азиз, як чиза ман ногуфта намонам ки ҳамин Далер айпли збор, айпли ҳамин зборе ки мекуна, хона харидагай. Шумо ҳамин чиза бовар мекунед ё намекунед? Ба номи Аллоҳ мегӯм, ҳамин одам хона харидагай, айпли збор. Ин конкурси ин дуруғай. Агар конкурсҳои ин рост бошад, бародарои азиз, мисол зборош агар рост мебуд, барои чӣ ҳама збороша удалит кард, ҳамин 2 сетае ки ба наздикӣ кард, ҳамин истод тамом. Дига ҳамаша удалит кардагай, маҳкам кардагай. Яъне ки маҳкам кардагай. Барои чӣ? Конкурсдош ҳамаша удалит мекунад, барои чӣ? Охир бародарои азиз, ҳаром кардаи Аллоҳ, яъне конкурса Аллоҳ ҳаром карда. Яъне хеласай. Ҳама мо хумона муъмину мусулмон, ва баъзиҳо мегарданд мегӯянд алҳамдулиллоҳ мо мусулмонем. охир ту алҳамдулиллоҳ ки мусулмон бошӣ, бародари азиз, барои чӣ Аллоҳ ки ҳаром кардагай, ту мисол ӯ одам пайравӣ мекунад, пешгирӣ мекунад, мақсад ҳамун кора пеш гирифта рафтесай, Аллоҳа гӯш накардесай, ту як махлуқ мехези пуштира мегирӣ. Барои чӣ? Ман бародарои азиз, ба валлоҳи қасам, ман комментарияша ман чанд бор нигоҳ кардам, комментарияша полин удалит мекунам. Ба валлоҳи қасам ман комментария удалит намекунам. Ман мекунам, кадом вақт ман вообще аҳамият наметам комментария ман. Ягон вақт нигоҳ мекунам, ягон ахбороти безебай, ягон вақт мисол мебиёд яку сообщение мебиёд, вақте дар YouTube менависам сообщение мебиёд. Медрум заблокировать мекунам ки дига ҳамин шахсият тамоман YouTube ма
на нишон додани чиза тамоман ютуби ман надорӯя мақсад дигар интереси нест ин саго ба ман барои ман интереси нест ин видеои ман бародари азиз барои одамои баақлай барои одамои басаводай барои одамои аҳли фаҳманд барои одамои беақл бесавод курсавод оно чорто нест айда ин видеои ман барои чорто нест барои одамои нормалия ин видеои ман одами нормали вақти ин видеои ман як бор тамошо мекуна дига ман дар гап надорам ман ягон бор дар ягон кас бедалел бедаказат ягон нишон додагӣ нестам бародари азиз ягон кас да ягона видеои ман анами видеое ки мақсад гуфтам ки как будто мақсад видеоша мемонда нарушение мезада ҳамин хел гапо буромадай қасам мехӯрад ту қасами чӣ дорӣ далел ту қасами чӣ дорӣ ту ноҷавонмардита нишон додӣ номардита ҷавон нишон додӣ ту же номардита нишон додӣ ноҷавонмардита нишон додӣ ҳаромхорита нишон додӣ охи вақте ки як бевазана пулша бихӯрӣ як пира пулша бихӯрӣ як майюба пулша бихӯрӣ як кампира пулша бихӯрӣ як одами эҳтиёҷманда пулша бихӯрӣ авода гӯҳи мардума бихӯр бародарҷоно мегӯй бачаи оча мегӯй руд сиёҳ бачаи оча яхта бачаи оча намегирӣ ту куҷо бо мехезӣ бо ин шерои наи мақсад мардуми ғарибан исусу томети кунтакӣ мегарди мегӯй ин хедай ӯ хедай ту ҳақоратое кардӣ буромадӣ ким ки ҳақорат кардаги сурати мана дар болои ҳақоратҳо мондӣ как будто ман ҳақорат кардагим ту ай худо натарсидӣ беэмон беинсоф ту ай худо натарсидӣ ман бародарои азиз як ҷода як бор як калима гап ҳақорат кардагим як каса тамоман дигар масъалае дигар коре дигар ваяй бародарое ки бисёрш дар комментария нависонданд ки дар комментария далел ки мо айдибек ин чиза боварӣ надоштем бародарои азиз як гаптон мегум да ма як ами вай ма будуренда промои эфир ма кадагӣ истодагия то ҳозира ки ман гуфтагим ки ҳақоратое ки ман мекунам ҳатто падаротон унтари ҳақорат карда наметавонам ман ҳамин хел ба номи ҳамин видео якта промои эфир кардагим ман бо мегум шумо да ман на милоюм на ҳоҷиюм на мақсимум на суфиюм на ягон хеле олимум ки айдани ман ҳақорат набуроя айдани ман ҳақорат мебурад лекин алҳамдулилло ман ҳақорат намекунам бародари азиз ман ҳақорат намекунам ман бо мегум бародари азиз ин лаънат кардаи аллоҳ ҳаром кардаи аллоҳа буровардаи ҳалол гуфта мардум на пешниҳод кардаистай ай чӣ бӯю медаҳад хуб бародари азиз иншаалло рӯзои наздик бо факту далел қатъӣ ман медонам ҳозир гапи холӣ шид барое ки ами канали мара яъне мақсад сета нарушение задагиянд ин сета нарушение мезадиянд ами мақсад мёртви мешидай каналда яъне ки ин канали наовай ку ҳамихеле мешидай ман ҳеҷ чиз дилмонда нестам бародари азиз ман канал аллакай гирифтам рӯзои наздик далел қатъӣ факт доказато қатъӣ дар канали нав мемонем нарушение мезанад чӣ мекунад видеои кӯҳнара мондан мегирем ки мардум буфаҳма далер ҳаромзода ҳаромхӯр матра чанд қапеш видео карда будам охир то ким киёра сивия забуроварди доказато ҳастай дар видеое ки маҳкамаш кардагӣ ку нарушение задагӣ ҳастай ман бо мебурорум пешниҳод мекунам ту ку тия никтои ту буромади дар видео гашти гуфтӣ ки тамом дига ответ нест дига гап нест исус нест ҳамин гапе ки ӯ рӯзако гап задӣ ҳамин гапа як 6 моҳ пеш буд 5 моҳ пеш буд ҳамин гапа гуфтагӣ будӣ то охе вуҷуду ҳаромай тра падарот ба пули ҳаром тарбия кардагиай фаҳмидӣ фарзанди ба пули ҳаром ба воя мераса бенангу беномус мешава мисли далерворӣ фаҳмидӣ бародарои азиз апау хоҳаро гапа дароз намекунем бисёри бад бемаънии бад мешава барое ки яъне ки ман ҳар чизе буд ҳамон чиза хостам расондам ки ҳамин қадар гуфтаниям ки видеора ман удалит кардагӣ нестам ин далел як чорта як ҳаромхӯрай ман барои чӣ бигирам видеоеро удалит кунам барои чӣ видеоеро удалит кунам ҳамин қадр гуфтаниям ки видеора ман удалит кардагӣ нестам бародари азиз ин удалит карданиам нестам ҳамин қадр мегӯмтон бародари азиз ки видеои нава дар канали нав ждат кунед салому алайкум ва раҳматуллоҳ